ассалому алайкум азизакои дили ма подписчикои муҳтарам, тамошобинони азиз. Имрӯза видеои мо айнам хеле сатро сар мешавад. Духтаро чӣ хеле ки шумо дидесте нархош дар рӯи экран навистагиай, номрои ватсапшам барои заказ навистагиай. Духтаро ин сатрои апаи лайлобонуҳай ки дар ҳамин территорияи Россия қарор доранд. Доставка тамоми шаҳрҳои Россияда доранд, отправка мекунанд. Духтаро ана ёш 450 рубли. Ана ин хеле шарфҳо доранд, шарф сатр. ҳозир видеоро хушрӯ нигоҳ кунед, тамоми номиди сатрҳоро доранд. Ана ин хеле доранд двойка ё ба хиёлам духтаро, калисош қатӣ. Ана ин хеле двойка 400 рубл духтаро. Шумо 400 рубл да сатр дида бдеда ягон ҷо. Ана ёшам 400 рубл духтаро. Ростига ман хадам айвал беш заказ мекунам, ин хеле нархҳои арзон да ягон ҷо дидагӣ набудам духтаро. Не версачора бинед 400 рублиай. Шанело 400 рубли двойкан, шапочкошон қатия беҳад удобни модниян. Ана ёра бинед беҳтарин сатрако 300 рубли. Ана ё 100 рубл балакалавкои гарм духтаро, 100 рубл. Шумо да ягон ҷо метонем хеле 100 рубл да харе. Ана хеле шарф румолчои майда доранд дар хона дохтанда. Ана ин сатрора бинед чихе мошоаллаи 400 рубл духтаро. Ана хеле сатрое ки ҳозир модан популярниянд духтаро 400 рубл. Ин нархам да ягон ҷо ман худам шахсан дидагӣ нестам. Ками камашда 700 рубл ё духтаро. Ана хай духтаро, то видеои оянда рақамҳои рӯи экран да бинависе, заказ кунед.